Автоба бинед, чӣ хушрӯ буромадааст. Салому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Қабадиён, деҳаи Қӯшачинор, яъне ки Шохоб. Дӯстони азиз, дар ин ҷо мо 6 киловатта солнечный панел установка кардем. Аз дӯстlar, biz Qabadiyon ноҳиясida, Shahob qishlog'ida, Qo'shachinor qishlog'ida 6 kilovatlik ham uyga, ham magazinga, яъне ки дар ин ҷо мо 6 киловатт установка кардем, ҳам барои хона, ҳам барои магазинча дорад. Тагиш ина магазин аст, истифода бурда мегирад. Ҳозир буд кардем, ина, худо хоҳад, афтоб шиштеста, ҳамаша қоидавӣ кардем, ҳама ҷо ҷазира. Дӯстони азиз, бисёр кас савол метаҳанд, и баъди 6 киловатт мо чӣ истифода бурда метавонем? Ҷавоб: рӯзона термикс, холодильник, кондитсионер, освещение хона, насосҳои об то 5,5-6 киловатта бемалол нагрузка дода истифода бурда мегиред. Аз дӯстар, 6 киловатт қойгандан кийин термикс, холодильник, освещение, насос, кондитсионер, uy свет bemalol ta'minlaveradi kunduziga. Kechqurunga nasoslaringiz, холодильник, освещение 24 soat bemalol, xudo xohlasa. Litiy batareya qo'yib berdik, 5 kilovat zaxirasi bor. Litiy batareya monda, дӯстони азиз, 5 киловатт захира дорад. Хоб, дар ин ҷо қариб ки панело 6 киловатт қувва мебиёяд, 590 ватт. Panellar 590 vattlik, 10 dona qo'ydik. Ana invertorimiz 6,2, batareyamiz 5 kilovat. Panelimiz 590 vatt, 10 dona. Invertorimiz 6,2, гибридный, 5 киловатт zaxira shabona дорад. Ҳозир тарафи инвертор медорем, худо хоҳад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем, нишон медиҳем. Ина деҳаи Шоҳоб. Aziz do'stlar, qani, kim bizni Shahobdan kuzatyapti? Bemalol fikrlaringizni qoldiringlar kommentariyaga. Maktabda oldi, xudo xohlasa, kelib tomosha qila olasiz Chori akani uyida, inshaalloh. Chori aka, nechinchi maktab edi bu yoq? 21, 21 maktabda oldida, Shohob qishlog'i, назди мактаби 21, деҳаи Шоҳоба, ноҳияи Қабадиён. Дӯстони азиз, ина мактаби 21 ипара бошад, ина хона. Худо хоҳад, иншоалло, бемалол хизмат мекунад, ҳам магазини, худо хоҳад, таъмин мекунад, ҳам хонара таъмин мекунад. Мақсад ки шавда эконом мекунад, рӯзона беташвиш, иншоалло, истифода бурда мегирад. Бисёр кас мегӯянд, ки зимистон да ҳавои абр шид, чӣ хел кор мекунад? Ҳавои абрда мегирад, чанд қад хунуктар шид, ҳамон қад қувват доданаш камкам паст мешавад. Лекин, худо хоҳад, қувва метаҳад, иншоалло. Дӯстони азиз, хай, исусида қавқа аҳамият наметен, иншоалло, соғ саломат установка карда буд кардем, иншоалло. Дӯстони азиз, шурӯъ шид. Ҳозир тарафи инвертор батарея рафта нишон медиҳем. Боз як чизро фаромӯш накунед: имрӯз 26 сентябр 2025 сол, ноҳияи Қабадиён, деҳаи Шоҳоб. Дӯстони азиз, лайк, комментарияра фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, тарафи инвертор омадем. Кавелканакша соҳиби хона батарея мебиёрем, хай, худаш, худо хоҳад, пайваст кардан мегирад. Ҳамаша қоидавӣ кардем. Ипара ина автомат, рубильникош автомата поён мекунад, солнечный мешавад, боло мекунад, давлатӣ мешавад. Барои тандир, чироғак, предохранитель ҳамаш қоидавӣ, худо хоҳад. Барои акаи Суҳробҷон, бародар, дар раҳмати калон, вай худаш медона барои чия. Раҳмати калон. Ина инвертори 6,2 киловатт, гибридный, автошиштеса. Ҳозир так, расходи хона барои фақат освещение кор кардаиста, 72 ватт расход дора. Так, ай боло, так, 700, так, 56 ватт омадаиста. Хулас, 5 киловатт литий батарея захира дор, дӯстони азиз. Хоб, и щит системаи барои хона кардем, ё фақат барои магазинаш. Поён мекуна, ай солнечный кор мекуна, боло мекуна, ай свети давлатӣ. Бемалол заземления шам қати шукада пайваст кардем, беморишам ҳамаш қоидави, иншоалло, соғ саломат истифода бурда мегирад. Инвертори 6,2 киловатт, ҳам магазин, ҳам хонара эконом, нормальная система, худо хоҳад, бемалол таъмин мекунад свет қати. Дӯстони азиз, саломат бошед. Аз дӯстlar, mana bu щит imiz, sistema uydiki, chaqmoq uchun предохранитель hammasi bor. Bu uydiki, mana bu magazinga qo'ydik, рубильник ini olib kelib berishni qo'yib berdik. Pastga qilsa, солнечный bo'ladi, tepa qilsa, davlatli bo'ladi. Ha, bu avtomatimiz bo'lsa, pastga qilsak, солнечный bo'ladi, tepa qilsak, davlatli. Uy hammasi bemalol, xudo xohlasa, ishlata oladi, inshaalloh. Гибридный 6,2 kilovat, 5 kilovat litiy batareya, 6000 sikl, ya'niki 6000 sikl. Дӯстони aziz, 6000 bor bemalol zaryad girifta istifoda burda mumkin, inshaalloh. Xullas, ham хеле gap xabarро bemalol kommentariyada fikrlarni navisед. Raqamҳо дар зери навор, фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед, даркор бошад. Саломат бошед, дӯстони азиз.